Модарон, апаҳою акаҳо, братишкаҳову сестришкаҳо, хуш омадед ба базми ханда. Мана рақами ман 03 Ғарибшо компания. Ман боварӣ дорам, ки шумо ҳами додаракатона намеранҷонеду ҳами толори кохи борбат мошини 07 гирифта кабем ба Ғарибшо компанияю ба гач ба мухлисоя савол карда хун карда мебуро. Барои ҳами гап як қарсак шава. Ишоналлоҳ, ман ки калон шудам, депутат ки шудам, ба ҳамаи шумо аз маркази шаҳр як хонагӣ тӯҳфа мекунам. Аку барои ҳамин гап як қарсак шавад. Чаку бовар кардеда? Кадом депутат ваъда кардасту ба ваъдааш вафо кардаста? Лекин ман ба ваъдаам вафо мекунам. Духтарои ҳозира, шумо ба мураме. Аз ҳама зеботарин зан дар олам ин духтарои тоҷик, занҳои тоҷик. Аллакай фаҳмидам. Мана апам ба мурам. Аз сурмакҳои чашмо додар табкишае. Мана дур намерем. Хитой. Мана чашмошам. Ҳамина чашуд мияка? Не, ҳамина чашуд ми. Пичоқси мичка барина? Ҳамина чашуд мия? Чашмои духтарои тоҷик. Мана. Шафтолу барин. Мана. Ана ина чашм мегӯя, на ана ина чашм мегӯя. Барои духтарои тоҷик, барои занҳои тоҷик як қарсаки баланд. Ана мо ба қариби Хуҷанда меҳмон шудем. Лекин ман ҳами як чия пеши ҳами сухан гап зананда, ҳами духтарои тоҷика ку кампирош ба ҳам гап буд. Хуҷанда меҳмон шудем, як кампир касал хоб. Сарая Муҳайё Ғаффор пешамба мебуромадед. Хай омадиян. Гап задитон, бабаҷон, чӣ шуд, чӣ шуд? Бачаме пешаи мурданам як васия таксун мекунам. О гап занитон, баба, гап занитон. Бачаме шу мефора. Хай духтаршам гуфтааст, ки охи бабаҷон, о шумо о ту бемору о чӣ шу мекунед? О майлашама хеста наметонед? Э бачаме, кори ту чӣ? Бо дар ҷавоб медонӣ чӣ гуфтааст? Кори ту чӣ? Ту биёвуш хеста ки натонам, хорафта метонам дия. Боз мана як занак синни шуш гуфтааст, ки мардак аку золӣ кардада, мардак ман консер мерам. Намери гуфтодам, намери. Не, ман мерам. Намери гуфтодам. Не, унҷамба садрни чик мешад, ман мерам. Не, намери. Ту мана консерти Шабнам чикма намондӣ, манам туя консерти Садрни чикма намемонам. Не, ман мерам. Намери гуфтодам. Не, мерам. Мерам. Намери гуфтодам. Ара кура. Шумо куҷо ба? Аллакай ман намерам. Ана ку ба ҷанҷол мешавад. Агар ҳозир ку як қарсак шавад барои духтарои тоҷик, ман як шеър мехонам. Касе розие қарсак бизанад. Духтарои ҳозира ҳозир доранд як брук ё ягон футболкаи тунук. Дар гарданшон овезон ягон марка телефон. Мегӯй компания чиай, ба ноз мега Вавилон. Агар ки ту зангирӣ, Номероша мегире, қатиш мешави шинос, қарта мекана халос. Аввалш ало ало, баъд мемонӣ дар бало. 10 секунда сар меша, гӯшу майнат кар меша. Бо ҳамин духтарои қишлоқӣ дига кай гоҳ меҷӯшанд? Ӯо ҳам мода меган, куртаи танг мепӯшанд. Аввал меган лобай ҷун, ай уда нест меҳрубон. Дар охири гап мега се додарак бизгарам. Ана сар меша ҳаёт, мекуната банкрот, дар гӯшакот мепара, ай шоти ту мечара. Баъзеҳо доранд атлас, мана мана, баъзеҳо доранд атлас ба таври куртаи миллӣ, ё айзону боло ҳай, ё дубар даридакӣ. Қанта бизан атласпӯш, мара накун фаромӯш. СМС роӣ бикун, 07 гирад сиёвуш. Дар чашмошон сирмаву туш, 3 кило шикатура шакида галлаву рӯш. Неки и ҳилаи зур, хушрӯ мешавем ба зур. Саломат бошед. Қарсак, хеле зебо. Ман гап занам ни? Ё ҳама гапо мана шумо гуфта тирдем? Бори дигар хотиррасон мекунам, рақами ман 03, Ғарибшоҳ компания. Хун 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 хун. Рақами ин ҳунарманд 03, 03-ро ба ҷои матни СМС бигиред ва ба рақами 1617 фиристонед.